Бародаро, салому алейкум, хушомадтон ба канали ман. Марҳамат, лайк зантон, подписаться фаромӯш накунтон. Аз шумо ҳеҷ чи намебарояд, бародарҷоно. Ана, бародаро, ҳамин якума дета ҳавли нопури фурӯшӣ омадааст. Манам ин ба чишми худотон то хуши бинтон, ман ҳамеша мефаҳмонам. Бародар, анами дидоски ҷотон дарвозахона. Ано давомаш се дар хонаи подушкаша рехта мондагӣ, ин деволи дасти чаппангиам, деволи худашон. Илаб якта хона меҳмонхона ҳай, ин меҳмонхона, бародаро. Ана, марҳамат, ки бинтон, ман хушрӯ нишон медиҳам. Ин деволам, деволи баландам, ҳисоби бетони баландам, ани ино. Ана ини саршавиш меҳмонхона. Ҳамин сета се дар хонаи подушкаша рехта мондагӣ, бародаро, 5 сотиқ. Сони оғала, оғалу оғалу ҳисоби бостурмаи оғала вайшикам ин тараф якумаш меҳмонхонаест, дута улабангиш оғалу бостурма, бародаро. 5 сотиқ, маҳалли Дӯстӣ Боғистон анда, бародарон, нархаш 200 000 сомон савдо мешавад, иншоалло. 5 сотиқ ҷои нағз. Ҳисоби се қатор хона фурдондагӣ ҳам боло то поёна, ин мобайнанда, бародаро. Ин тарафи граница нигоҳ намекунад, ин мобайнанда. Се дар хона диги болоҳотунандам хонаҳои зиндагӣ каросигиҳо ҳай, поинандам ҷои зиндагӣ мекардагӣ одамо ҳай, мана, бародаро. Ин поинандам зиндагӣ каросиян, унҷанда болондам одамо зиндагӣ каросиян. Кӯча асфалт ба, ҳисоби кӯча асфалт ба, граница кушода шуда ку лак он тарафа. Кӯча асфалт ба ҳамин панҷ дар ё шиш дар хона поин, бародаро. Ки 5 минуту 5 минут, 2 минут ба мун кӯчаи калонба мебуроӣ, газелраҳаба мебуроӣ. Ҷоҳош нағз, бародаро, сета хокашай, бародаро, бо манам сета дута инҷо пишта, ята пишти бетонанда сета се мошин хокай. Фундаментиша рехта мондагӣ. Барои дастгирӣ якҷон ташаккур. Лайк, подписаться фаромӯш накунед.